Салом алейкум бародаро, апа ва хоҳаро. Се чор моделҳои нав нав гирифтагим, дар бораашон гап мезанем. Ама як дона ки бепула бишкем бачако. Моделҳои нав 2020 21 ай гуфта будем, шумо дар комментария нависта будем, гуфтаги шумо мо дар бораашон гап мезанем бачако. Шумо телефон дошта бошед, телефони беутон бибарем, болои сумтен, телефони нав фуратон, нав беу фуратон, беу дар панои худо бошин. Як дона бепула бишкем бачако. Зина гуфта будем чӣ хел телефони дар комментария, телефони гуфтагитон дар комментария нависагитон, мо камера мекунем. На Samsung Galaxy S7 гуфта будем, на бачако S7. Нархиш бародаро 1000 сомон, ҷои зарари наушникш айтай, апичаш айпешай. Телефон зарараш зур мебарад, 32 гап памя дорад. Samsung Galaxy S7 нархиш 1000 сомон мешавад. Телефонои зуран зарядҳошон хуб мебаранд. S7 S7 ина бародар S7 нархиш 1000 сомон. Ина бачаҳо аз 32 гуфта буданд, ина аз 32. Чор камера дорад, спичка дорад, ҷои зарари наушникш айтаҳай, апичаш айпешай. Телефон зурай, одам кор мекунад. 128 гап памячай, оперативкаш чорай. Нархиш 2500 сомон. Аз 32 2021 ай братано, ина чӣ қадар ки десен, состояниш навай. Телефони беу дошта бошед, телефони беутона биёрем, болои сумтен мешавад ина. Ина бародаро, моделҳои зури зура. Чӣ хеле модели гуфта будем, моделҳоро ҳаст, дар бораашон гап мезанем. Наиш Redmi 9, Redmi 9 гуфта будем, Redmi 9. Батареяш 5000, се камера дорад, чор камера дорад, спичка дорад, ҷои зарарни айтай, наушникш айтай. Телефон Redmi 9 меган, нархиш 1400 сомон. Батареяш 5000 мача. Батареяш 5000. Чӣ хеле ки шумо ки десен, телефон навай состояниш 1400 сомон айнами. Redmi 9 меган анамида. Redmi 9. Redmi Note 9 гуфта будем бачако, наиш Redmi Note 9. Redmi Note 9 память 64, оперативкаш 4, ҷои зарари наушникш айтай, отпечаток дапиштай. Чор камера дорад, спичка дорад. Redmi Note 9 меган анамида. Нархиш 1700 сомон. Redmi Note 9. Телефон состояниш пачка яке. Чӣ хеле ки шумо ки десен, модел ҳаста, болои телефон боем, телефонотона битен болои сумтен алиша мекунам. Гуфта будам бачако А51 камера ки наиш А51 ай. Чор камера дорад, спичка дорад, ҷои зарарникш айтаҳай, наушникш айтай, отпечаток дар экранай. Камераш дар экран дай. Samsung Galaxy A51 нархиш 10000 сомон, пачка ҳама чӣ дорад. 2000 сомон ахиршай. Samsung Galaxy A51 не чӣ хеле ки десен навай, коробка парокуш ҳамаш ҳастай. Коробкуша камера накардаса, фақат телефонра хича. Samsung Galaxy A51 меган анамида 2000 сомон дам метумтона. Телефон зурай, память 64, оперативкаш 4. Телефон заряд чӣ хуб мебарад. Бо амира A52 шаст ина. Бо A5 A52. Иш чор камера дорад, спичка дорад, ҷои зарари наушникш айтай, отпечаток дар экранай. A52 3500 сомон. Samsung Galaxy A52 меган анамиша. Сим карта мехӯрад, я флеш мехӯрад, 128 гап память дорад, оперативкаш 6 айна. Шумо чӣ хеле ки десен, A52 меган амира. Нархиш 3500 мешавад, 3500 сомон. Гуфта буданд аз 17 камера ки не аз 17. Да сим карта мехӯрад, флеш мехӯрад. Ҷои зарари наушникш айтаҳай. Samsung Galaxy A3 2017 не бачако. Телефон зарядшам хуб мебарад. Чӣ хеле ки шумо ки десен, ҳама модел ҳастай, любой модел биёрен. Телефон тем болои сумтен ариш мекунам метумтона. Байнаиш A21s гуфта буданд бачако, инаиш A21s. Чор камера дорад, спичка дорад, ҷои зарари наушникш айтай, айпиш отпечаткша. Нархи A21s 1500 сомон, батареяш 5000 мачай 2021. Samsung Galaxy A21s меган анамиша. На шумо чӣ хеле ки десен, телефон навай. A21s ай телефон. Нархиш 1500 сомон. Гуфта будем S9 накарда ки инаиш S9 ай. Нархиш 1900 сомон. Ҷои зарари наушникш айтаҳай, память 64, оперативкаш 4. Samsung Galaxy S9 нархиш 1800 сомон дам метавонед S9 ина. Чӣ хеле ки десен, телефон состояниш зурай. Состояниш бениҳоят хубай. S9 ай бачако ина. Коробка заранг дорад ва чӣ дорад, 1800 сомон мешавад нархиш. Гуфта будем A12 камера ки наиш A12. Иш A12. Чор камера дорад, спичка дорад, заранг шайтаҳай. Samsung Galaxy A12 зарядшам зур мебара A12 болош сумтен меша нархиш 1,5 ҳазор сомон мешавад 12 ду симкарта мехӯра, я флеш мехӯра, память 64. Неш А71 гуфтадем, бачо, неш А71, чор камера дора, спика дора, ҷои зарарни наушникш айтай, отпечаточный экрана, телефон навай састан. Шумо чора ки десем, нархи А71 2700 сомон мешава. А71 аи нархиш 2700 сомон. 128 гига память дора, оперативка 6. Телефон зур аст, астан чиқаде ки десен, ҳамаи модел ҳаста. Болои телефонотон сум мутонӣ мешава, хеле ҳам телефони нав бигирем, биен мешава. Ана мара Redmi Note 7 гуфта буданеш, Note 7 ду камера дора, спика дора, ҷои зарарӣ, наушникш айтай, отпечаток шуда пиша. Телефон зур аст, астан бениҳоят зур. Телефон конкретный аст, астанеш тенҷивада, бениҳоят астанеш зура. Телефон конкретный бад аст, астанеш зура. Нархиш 1300 сом мешавад. Note 7 память 32 ҳам дорем, 64 ҳам дорем, 128 ҳам дорем. Нархи 1200 сом мешавад. Note 7 гуфта будем, Note 7 я Note 7 ҳам камера кардем. Инаш аз 31, аз 31, батареяш 5000 мАч, ди чор камера дора, спика дора, ҷои зарарӣ, наушникш айта, отпечаток экранай. Нархиш 1900 сомон мешавад. 31, ҷои зарарӣ, наушникш айта, отпечаток экрана, аз 31, ҳама чишашта чекои Москва шам ҳастанд. Нархиш 1900 сом мешавад. Телефон зарядшам зур мебарад. Дигар модели телефонам дорем дар хона, дигар моделҳоам ҳаста. Нархи аз 31 1900 сом гуфтум. Неш Redmi Note 9, отпечаток айбара, ҷои зарарӣ, наушник айтаҳа, память 128, оперативка 6, чор камера дора, спика дора. Нархиш 2000 сомон наметумад. Redmi Note 9 телефон зарядаш зур меравад, 2000 сомон мешавад. Ҷои шидаш телефонам дорем, болои сумтем қабул мекунем. Бачако, шумо чӣ хеле ки десем, ҳамаи модел ҳаста, ҳамаи модела дорем. Ина як ҳафта пас, 3 рӯз пас, 4 рӯз пас дар канал фурметем. Шумо дар комментария бинависед, чӣ телефон дар кора, мо фурметем оянда, канали оянда да. Бачако, модел ҳаста. Ай камтар дар борашон гап задем. Ҳоз чира, бачако, гап занам барои шумо? Бо ина А01 арзон гуфта будан. Ина А01 як камера дора, ҷои спичка шайтай, ҷои зарарник шайтай, наушникаш. Нархи А01 700 сом наметон тона. Ҳама чӣ дора. А01 коре меган ира во амира А01 холиш ҳаста, кориша. Нархиш 700 сом мешавад. Ҳама чӣ дора, ҳуҷҷатош қатъия. Бо моделҳои зур зур, дигар моделҳоам дорем дукони дигари монда. Бачако, ин ҳама модел ҳаста. Ама як дона бепула бичиқем. Бачако, дар паноҳи Худо бошен. Ҳама модел ина якта ба якта ҳама моделҳо ҳаста. Шумо чӣ хеле ки десен, дигар моделҳои зур зурам дорем. Дар паноҳи Худо бошем.